مشکلی رو خودی قدر آزادی میدانم. من عاشق دریا هستم. ҳамин тавр бо шеъри лоиқ аз ин саҳна фирдавс қосим хостааст фарёди бедорӣ ба гӯши насли муосир бирасад. шоми 17 сентябр достони ватандориро бори аввал тамошобинони театри ба номи муҳаммадҷон қосимов диданд. сюжаи ин асар аз шеърҳое сохта шудааст ки лоиқ дар солҳои гуногун эҷод кардааст. ба қавли коргардони намоиш онҳоро як мазмун ба ҳам оварда ки пайваста руҷӯи лоиқ бар он буда, он ҳам афшондани зангулаи бедорӣ бар бехи гӯши ҷомеаи дар хоб монда. зиёди пайдо шудааст дар ман ки мо каме аз ҳамин такопӯи зиндагӣ, аз ҳамин саросимагии инсонӣ, саросимагии зиндагӣ каме маҳрум шудем аз ин зебогиҳои дунё, зебогиҳои рӯҳии дунё. фирдавс қосим фарзанди чоруми ҳунарманди машҳури тоҷик Фаррух Қосим аст. ӯ барномасоз аст ва то ҷои ихтисосаш аз театру саҳна дур. вале мегӯяд театр ӯро ором нагузошт ва ба ин остон ба талқини ёди падар баргашт. хун кашид ё ки дил кашид, меҳр кашид. амин пайваст шудам дар санъат ва аз ин бисёр шодам. падар барои фирдавс ҳанӯз як ҷаҳони нокушода аст, бо вуҷуди он ки хело вақт ҳамроҳу ҳамдил буданд. дунёи зебои ӯ ба ман чуноне ки гуфтам мушкил аст сифат кардан ки чӣ гуна дунё аст ва чиро ман мехоҳам пайравӣ кунам. дунёи инсонӣ бароям бисёр дилкаш аст. дунёи инсонии падарам ҳамчун инсоне буданд ки вақте ёдаш мекунанд ҳар касе ҳаст ва ё ки худам зебо аст. албатта ҳар як инсон зебо аст. сабоат қосимова модари фирдавс медонист ӯ рӯзе ба пайроҳаи падар бармегардад. ҳамроҳи мо буд, меомад, падара то театр меовард. агар шумо медонед 11 сол бемор буданд. Фаррух ҳамроҳӣ мекарданд, аммо аз дур тамошо мекарданд. лекин ман худам ҳайрон шудам баъде ки падар гузаштанд. баъд ман дидам ки чӣ гуна дар хона дидам ки болои мизи кориш китобҳои падаро шаб меомадам нигоҳ мекардам, китобҳои зиёд ҷамъ мешуд. доварони кори аввали фирдавс ин шом дӯстон ва мухлисони ҳунари падараш буданд ва ин чиз ҳаяҷонашро дучанд мекард. шоира Гулрухсор дар саҳна дубора дӯсти худро дид ва чизе ки зиндагиро давом медиҳад. фарзанди Фаррух Қосимов Фирдавс имрӯз барои мо лоиқи зиндаё дӯсти мана боз як бор дигар зинда кард. вақте ки Фирдавс шеърҳои лоиқа мехонд, толор ҳамроҳи мо мехонд. ман байни маргу зиндагӣ фарқ намебинам вақте ки дар бораи шоир гап мезанам. ватандории коргардони ҷавон Фирдавс Қосим дубора рӯзи 22 сентябр дар саҳнаи театри таҷрибавии тамошобини ҷавон ба номи Муҳаммадҷон Қосимов ба намоиш гузошта мешавад.